Салом бинандагони азиз. Шумо барномаи ахбори радиои Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Имрӯз 25 январ аст ва ман Зарангези Наврӯзшоҳ дар ин барнома ҳамроҳи шумо. Дар 15 дақиқаи дигар дар бораи ин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. Шарофиддин Гадоев аз қарори гурӯҳи Созмони Милал истиқбол кард. Дар он гуфта шудааст, ки ҳукуматҳои Тоҷикистону Русия ӯро рабуда ба Душанбе бурдаанд. Ман қарори гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳидро як қарори одилона медонам. Дар додгоҳи Аврупо ва дар додгоҳи байналмилалӣ мавқеи моро мустаҳкам хоҳад кард. Мақомоти Тоҷикистон аз афзоиши 9% рушди иқтисод хабар доданд. Оё ин омор боварибахш аст? Дар соли 2020 маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ҳадди ақал 15 ё 20% рукуд дошт, кам шуд. Нашри навори ҳамлаи иштибоҳие, ки боиси марги 10 нафар аз ҷумла 7 кӯдак дар як оила дар Афғонистон шуд. Мақомоти интизомӣ мегӯянд, ки дар робита ба марги Миралӣ Боқиёви 20сола сарбози нирӯҳои марзбонӣ як ҳамхидмати ӯро дастгир карданд. Як манбаъ аз додситонии ҳарбии Кӯлоб рӯзи 25 январ ба радиои Озодӣ гуфт, Сидиқ Саъдуллоев, сержанти қисми ҳарбие, ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ, ки Боқиев дар он хизмат мекард, барои бадрафторӣ ва сабаби марги инсон шудан парванда боз кардаанд. Миралӣ Боқиев ба гуфтаи волидонаш бар асари латукӯби Сидиқ Саъдуллоев ба ҳалокат расидааст. Ба сарбози гумонбар то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. Миралӣ Боқиев моҳи майи соли гузашта ба артиш рафтааст. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, бадрафторӣ дар сафи нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон як мушкили доғ боқӣ мемонад. Шарофиддин Гадоев, яке аз мухолифони давлати Тоҷикистон, дар хориҷ аз қарори гурӯҳи Созмони Милал истиқбол кард, ки гуфтааст ҳукуматҳои Тоҷикистону Русия дар рабудану ба Душанбе фиристодани ӯ нақш доранд. Гурӯҳи кории Созмони Милал оид ба боздоштҳои худсарона бо судури як қароре гуфт, Шарофиддин Гадоев моҳи феврали соли 2019 ихтиёрӣ ба Тоҷикистон нарафтааст, балки ӯро мақомоти ду кишвар ғайриқонунӣ бурдаанд. Гурӯҳи мазкур аз ҳукуматҳои Тоҷикистону Русия хостааст, барои поймол кардани ҳуқуқи Гадоев бояд ба ӯ ҷуброн бипардозанд. Шарофиддин Гадоев рӯзи 25 январ дар як паёми видеоӣ аз Ҳолланд ба радиои Озодӣ гуфт: Ман қарори гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳидро як қарори одилона медонам ва ин қарори Созмони Милали Муттаҳид дар марҳилаҳои баъдӣ дар додгоҳи Аврупо ва дар додгоҳи байналмилалӣ мавқеи моро мустаҳкам хоҳад кард ва ғайр аз ин дар додгоҳи гражданӣ, ки барои барқарор кардани зарари моддию маънавӣ аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон ва Русия ва инчунин аз ҷониби ширкати Сомон Айр ба мо дар додгоҳи гражданӣ кӯмак хоҳад кард. Шарофиддин Гадоев ҳамчунин гуфт, муроҷиати ӯ ба Созмони Милал метавонад барои дигар афроде, ки мисли ӯ аз Русия ғайриқонунӣ ба Тоҷикистон бурда шудаанд, намунаи ибрат шавад. Ва ғайр аз ин мо тамоми талошҳои худамонро хоҳем кард, ки адолат барқарор шавад ва ба мисли ман аввалин ва охирин нафар нестам, ки аз Русия дуздида мешаванд ва аввалин нафарам ҳастам, ки аз ин ҳолат бо кӯмаки талоши кишварҳои ғарбӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ва ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон озод шудаам. Вале боз як паёме ҳам мехоҳам ба афроде бидиҳам, ки онҳое ки наздиконашонро аз Русия дуздида ба Тоҷикистон меоранд ва бегуноҳ ба хотири мавқеъ ва дидгоҳҳои сиёсиашон ба муддатҳои тӯлонӣ равонаи зиндон мекунанд, онҳо метавонанд аз ин имкониятҳо истифода баранд барои барқарор кардани адолат ва ҳақ ва ҳуқуқҳои наздиконашон талош варзанд. Шарофиддин Гадоев рӯзи 13 феврали соли 2019 ба Москав рафт, вале субҳи 15 феврал дар Душанбе пайдо шуд. Дар номаи ҳукумати Тоҷикистон ба гурӯҳи Созмони Милал ҳам омадааст, ки Шарофиддин Гадоев худаш аз Москав ба Душанбе омадааст. Мақомоти интизомӣ мегуфтанд, ки ӯ ихтиёран баргаштааст, вале баъди муроҷиатҳои ҷомеаи байналмилалӣ ҳукумат ба ӯ иҷоза дод дигар бора ба Ҳолланд, макони иқомати доимияш, баргардад. Мақомоти Тоҷикистон аз рушди беш аз 9% иқтисод дар соли гузашта хабар доданд. Аз рӯи оморҳои расмӣ дар тақрибан 2 даҳсолаи ахир иқтисоди Тоҷикистон солона чунин рушд надошт. Вале шубҳаву гумон ба оморҳои расмӣ дар бораи рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ кам нест. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин мавзӯъро таҳқиқ кардаанд. Дар бораи 9,2% рушд кардани маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон дар соли 2021 нахуствазир рӯзи 20 январ дар ҷаласаи ҷамъбастии ҳукумат хабар дод. Ба гуфтаи Қоҳир Расулзода, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳоло қариб ба 99 миллиард сомонӣ ё наздики 9 миллиард доллар расидааст. Иқтисоддонҳои наздик ба мақомот ба дурустии ин омор таъкид доранд. Тоҷикистон ин рушдаш воқеан ҳам дуруст аст ба назари ман. Барои чӣ ин оморҳоям ҳамин далел ба он аст? Барои он ки захираҳои иқтисодӣ ва захираҳои табиии Тоҷикистон аз акнун аз худ карданро оғоз шудааст. Энергетике ки мана истеҳсолаш нисбат ба солҳои 90 хеле зиёд шуда истодааст. Ҳамин омилҳои ин рушд аст. Аммо коршиносон сабаби якбора рушди иқтисодро дар дигар чиз шарҳ медиҳанд. Се коршиноси ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ гуфтанд, сабаби рушди рекордии иқтисод ба вазъи пандемия дар соли 2020 рабт дорад. Ба назари банда дар соли 2020 маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ҳадди ақал 15 ё 20% рукуд дошт, кам шуд ва ин бастагӣ надорад мисли кишварҳои дигар ба карантину аз кор мондани корхонаҳои камшавии ҷои кор, балки бастагӣ дорад ба камшавии интиқоли пули муҳоҷирон. Омори мақомот дар бораи рушди иқтисод ҳамеша аз рақамҳое ки созмонҳои ҷаҳонии молӣ пешбинӣ мекунанд зиёд аст. Аз ҷумла Бонки ҷаҳонии рушди иқтисоди кишварро дар соли гузашта ҳамагӣ 6% пешбинӣ карда буд ва ҳоло мақомот онро 9,2% мегӯянд. Бархе таҳлилгарон таъкид доранд, ки барои таҳлили дақиқи эълони мақомот ва санҷидани он маълумоти кофӣ вуҷуд надорад. Елена Кузмина, иқтисоддон аз Москав, мегӯяд маблағи эълон кардаи мақомот на бо доллар, балки бо сомонӣ нишон дода шудааст ва дар ин ҷо сатҳи таваррумро низ бояд ба назар гирифт. Ман фикр мекунам, ки ин воқеан ҳам бисёр нишондоди хеле баланд аст. Рушди 9% иқтисоди Тоҷикистон бисёр ҳайратовар аст. Рушдро мебоист ҳадди ақал сокинон дар худашон дарк кунанд. Ҳукумати Тоҷикистон умед дорад, ки соли 2022 суръати рушди иқтисоди кишварро дар сатҳи на кам аз 8% нигоҳ медорад. Аммо Бонки ҷаҳонӣ бо назардошти паёмадҳои пандемия суръати рушдро ҳамагӣ 5% пешбинӣ кардааст. Таҳлилгарони мустақил таъкид мекунанд, ки чӣ қадар рушд кардани иқтисоди Тоҷикистон дар соли равон бештар ба пандемия ва ҷорӣ шудан ё нашудани маҳдудиятҳо вобастагӣ дорад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Вазорати дифои Амрико чанде пеш навори видеоии ҳамлаи хонаеро нашр кард, ки дар натиҷаи он 10 узви як оила кушта шуданд. Фармондеҳони амрикоӣ, ки мегуфтанд аъзои Доишро ҳадаф гирифтаанд, баъдан гуфтанд, ки ба хатои ғамангезе роҳ додаанд. Каюмар Сиато дар ин бора ҷузъиёти бештар дорад. Рӯзи 29 август Вазорати дифои Амрико навори ҳамлаи ҳавоиро ба як хона дар Кобул нашр кард. Дар ин видео дида мешавад, ки як ҳавопаймои бесарнишини амрикоӣ хонаеро дар наздикии фурудгоҳи Кобул барои чанд дақиқа зери назорат гирифтааст. Ҳадаф як мошини Карола аст. Баъди чанд дақиқа ҳавопаймо зарба мезанад. Нью-Йорк Таймз пас аз дарёфти шикоят аз фармондеҳии марказии Амрико ба ин видео даст ёфт ва онро ҳафтаи гузашта дар вебсайти худ нашр кард. 10 узви як хонавода аз ҷумла 7 кӯдак дар ҳамла кушта шуданд. Мақомоти Амрико он замон гуфтанд, ки Доиш мехост аз он хона ба фурудгоҳи Кобул ҳамла кунад, аммо Пентагон баъдан ин ҳодисаро иштибоҳи ғамангез хонд. 10 узв фамил худро мо азиз додем, ки ҳамеша мо ба ҳар рӯз мо дига ёд кардан мо аст, ҷигархунӣ аст дар бораи ҳамин 10 узв фамил. Ҳамлаи ҳавоии Амрико чанд рӯз пас аз ҳамла ба фурудгоҳи байналмилалии Кобул анҷом шуд, ки Доиш масъулияти онро бар ӯҳда гирифт. Беш аз 170 кас аз ҷумла 13 сарбози амрикоӣ кушта шуданд ва 150 тани дигар захмӣ гардиданд. جو بایدن رئیس جمهوری امریکا به مناسبت سالگرد اولین ریاست جمهوری خود در کاخ سفید گفت از کشته شدن نیروهای امریکایی در فرودگاه کابل متاسف است، ولی افزود که اگر سربازان از افغانستان بیرون نمی شدند باید تا 40,000 سرباز دیگر به این کشور می فرستادند. اگر بیرون نمی شدیم باور این بود که باید نیروهای بسیار بیشتر به افغانستان می فرستادیم. حالا درباره بی‌صلاحیتی طالبان احساس بد دارم، بله دارم، اما همچنان درباره خشونت در شرق کانگو حس بد دارم، درباره خیلی چیزهای دیگر در سراسر جهان ناراحت می شوم، اما ما همه مشکلات را حل کردن نمی توانیم. I feel badly about a whole range of things around the world that we can't solve every problem. نیروهای ناتو به رهبری ایالات متحده در پایان ماه آگوست سال 2021 پس از 20 سال حضور از افغانستان بیرون شدند. اگرچه ماموریت نیروهای ناتو در سطح بین المللی زیر سوال رفت، اما ایالات متحده کمیته را تعیین کرد تا بررسی کند که آیا آنها در افغانستان موفق بودند یا نه. برنامه را با یک گزارش از سوغد ادامه می‌دهیم. در پی شکایت ساکنان دهه دهمای و جریمه‌های چند باره، نسیم دوستمتов یک ساکن ناحیه باباجان غفوروف فیرمه خوکپروریش را برهم داده است. سال گذشته دادگاه ناحیه جبار رسولов این مالک فیرمه خوکپروری در کنار رود سیر را برای آلوده کردن آب به 1.5 سال کار مجبوری محکوم کرد. درباره تقدیر منبعد این فیرما و خوک‌های آن همکارم فرزان محمدی گزارش دارد. در این فیرما نسیم دوستماتوف ساکن ناحیه باباجان غفوروف بیش از 300 خوک را پرورش میکرد و به خواهشمندان میفروخت. فیرمه خوک پروری او تقریبا در 2 کیلومتری رود سیر و در کنار شهر خوجند جایگیر شده بود. در یک طرف آن زمین‌های کشت است و در پهلوی دیگرش مردم زندگی میکنند. موجودیت این خوکخانه اگر از یک سو باشندگان اطراف را با بویش ناراحت میساخت، ولی از سوی دیگر به ادعای مقامات یک قسمی پسمانده و آب اخلاط آن بر رود میریخت. این باعث شد که دادگاه ناحیه جبار رسولов ماه آگوست سال گذشته نسیم دوستماتов را بر اساس قسم 1 ماده 226 کودکس جنایی گناهکار دانست و نسبت به او جزا در نمود کارهای اصلاحی به مدت 1 سال و 6 ماه تعیین گردید. نسیم دوستماتов آن زمان گفته بود که با حکم دادرس راضی است و پی حل مسئله خواهد شد. در پی این آخر ماه دکبر به گفته مقامات نظارتی این فیرما تماما بسته شد. ساکنان میگن اکنون نفسی آزاد میکشند. چوچخانه شد 2 سال می میخلک 1.5 سال 2 سال می شد همه بو کران گرفت او تا ده ماه بوش برفت سونی و نویستیم سونی جماعت آمده همه نیست کرد برفت حاضر. ба мо ин ферма зиён расонда буд. Падарам ба сари замин меомад, вале сардард шуда кор карда наметавонистанд. пештар молики ферма дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфта буд, ки дар пайи шикоятҳо танҳо ҷои будубош ва парвариши хукҳоро иваз мекунад. вале бо нопадид шудани хукҳои бешумори ферма Насим Дусматов нахост дар ин бора видеоӣ маълумот диҳад. танҳо дар суҳбати кӯтоҳи телефонӣ гуфт, ки аз ин кор фоида надид ва аз ин навъи кор ба куллӣ даст кашид. вай ҳамчунин гуфт, ки хукҳоро ба ноҳияи Ёвон, ки шумори зиёди чинидаборҳо дар корхонаи сементбарорӣ фаъолият мебаранд, интиқол додааст. дар Тоҷикистон, ки аксар сокинонаш мусалмон ҳастанд, аз хӯрдани гӯшту равғани хук парҳез мекунанд, ҳарчанд шумораи ками афрод онро барои табобат истифода мебаранд. даҳҳо нафар дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ Насим Дусматовро барои парвариши хук танқиду насиҳат карда буданд. худи ӯ мегӯяд, аз ин баҳсҳо огоҳ аст, аммо аз ночорӣ ва барои аз банди қарз халос кардани худу пайвандонаш ба ин кор рӯй овардааст. харидорони асосӣ ба қавли ӯ чинитаборҳо ҳастанд. ҳазорҳо шаҳрванди Чин дар корхонаҳои саноатӣ ва сохтмони иншооти муҳим дар Тоҷикистон кор мекунанд. ба иттилои расмӣ дар ҳудуди вилояти Суғд қаблан то 5 фермаи хукпарварӣ фаъол буд, ки ҳоло бо барҳам хӯрдани ин ферма шумораи он ба 4 мерасад. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Сипос, ки тӯли ин муддат бо мо будед. Хабар ва гузоришу видеоҳои бештарро дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Инстаграму Фейсбук ва ҳамин канали Озодӣ видео дар Ютуб пайгирӣ кунед. Навиштани назару андеша ва пешниҳодҳои худро фаромӯш насозед. То барномаҳои баъдӣ, Худо нигаҳдоратон.